салом дӯстон, айни замон дар гардиши фабрика қарор дорем. ноҳияи рӯдакӣ, аз ин тараф роҳ ба сӯи мосси 46 микрорайони шаҳри Душанбе, дар инҷа худи гардиши фабрика, гардиши Ленинград ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 6 ошина иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар сеюм ошина ҷойгир аст. ман ҳамин сета треза дар сеюм ошина қарор дорем дӯстони азиз. дар як подъезд чилик мебинед 4 та хона ҳасту ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад. духонагаи пурра аст, яъне ҳар ду ҳуҷрааш ва ошхонааш ҳам истреза дорад. бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар сеюм ошинаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошина иборат аст. бино лифт надорад дӯстони азиз. хона бо таъмири нав таъмин аст. навобона ҳатман то охира тамошо кунед ва дар сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шуруъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз. пири хожа розғав аст. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳамом ва ҳоҷатхона. ҳоҷатхона бо ҳамом чӣ хеле ки мебинед алоҳида мебошанд. аз якум ҳуҷра шуруъ мекунем. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. фишори обам баланд аст. дар инҷо ҳамон ва ин бошад ҳоҷатхона. хона дар фабрикаи ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст дӯстони азиз. дар наздикии хона мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкиле нест. автобус, маршрутка, таксӣ ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи рӯдакӣ воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ зиёд мебошад. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад дӯстони азиз 510 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои расия ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷей барои маълумоти бештар занзарат осон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор худо нигаҳбон.